ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ҳар нафари мусалмон аз амале ки ба нияти нек анҷом метиҳад, ӯ фарқ надорад ки вай чӣ амал бошад, ба нияти нек анҷом метиҳад, вай бисёр савоб мегирад. Агар ҳар нафаре ки мусалмон аст мехоҳад ки амалеро анҷом бидиҳад ва савобшо бигирад, имрӯз мо барои шумо як ёрдам метиҳем. Яъне ҳамин навори моро поделиться мекунем, ё ин ки ӯ чизе ки мо дар навор мегӯем ҳамон корро анҷом метиҳем ва савоб мегирем иншоаллоҳ. Ҳоли навора то метиҳем ва мефаҳмонем. дӯстони гиромӣ, шумо тасаввур кунед ки як нафар бародари муҳоҷир коркунӣ мебиёяд Россия ҳамроҳи зануш муомиладор, дар таваллуд мекунад кӯдаки нав ва як рӯз аз бинои баланд ошёна дар замин меафтад, дар болои решотка хулоса ҷарроҳии вазнин мебардорад, балниса мебаранд, табобат мекунад то ҳозири худшо оҳиста оҳиста ва аз байни муддате мегзарад, боз ғам метиҳад, саломатӣ мераванд ки вақте ки внутренни органҳо хун ҷорӣ мешавад, берун намебарояд, як ҷо тӯб меистад, ё шояд сабабаш дигар чизҳо бошад. Вақте ки ҳамон хулоса зарба мехӯрад, вақте кате мекунад компютерная томография, мебинанд ки ҳам дар болои пешобдон ва ҳам дар ҷигар гӯшти зиёдатӣ аст, ки ҳангоми торат шикастан хун меравад ва ҳар шаб тасби баланд мегирад ва як каме лесенсияҳои моро баромадаанда аллакай нафасаш танг мешавад, ҳаракати кор кардан надорад. мақсади мо барои чӣ навора ба шумо пешон кардем, ёрдам мехоҳем ҳамин бародарро кунем. мақсад ин аст ки оилааш дар ин ҷо аст ва тифлаки навзод дорад, худаш кор кардан наметавонад. ба ин бародар тақрибан 150,000 рубл даркор аст ки корашро тамом кунем, яъне ки оператсия карда ҳамон гӯштҳои зиёдчиро гирифта дар балниса муддати 15 рӯз хоб кунем ин бародарро. албатта ки мо то ҷое ки зури худамон мерасад як чӣ кӯмак мекунем, вале ба ҳар ҳол баъзе моментҳо аст ки агар навори пешнаро дидагӣ бошед, агар мо пурра худамон кӯмак кардем, баъзе моментҳо аст ки шуморо хоҳиш мекунем ки кӯмак кунем. ҳамин хел як миқдорашро худмон кӯмак мекунем ва ба шумо низ ҳар нафаре ки мехоҳад кӯмак кунад, марҳамат картаҳои худи ҳамин бародар дар болои экран мебарояд. ҳоло баъди гапи ман худаш бо картаашро як бор дигар мехонад, бубинед ки дуруст бошад ва кӯмак кунед. ҳамин маблағ ки ҷамъ шуд, ҳатман навори баъдӣ мешавад ки ин бародар ба шумо ҳатман барои кори хайри кардагиатон миннатдорӣ мекунад ва дуо метиҳад ва мо эълон мекунем ки ин картаро мо заблокировать мекунем, чунки маблағи зиёдатӣ нагузарад ва бигзор маблағҳое ки боқӣ мондааст дар дасти дигарҳо дар дигар беморон гузаронанд. ин аст қоидаи зибор кардани мо дар шабакаи Таҷ Муслим ва ё ин ки дар шабакаи Голос Мигранта. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу ба кулли мардуми мусалмон. ман ака дар криша кор мекардам, айдии метаж ғалтидам. аҳамият надодум, аввал аҳамият надодум, баъд пасон айбан як муддати 2-3 ҳафта гузашт, мегӯм пешоб бурам намешавад. баъд рафтам, ҳам хеле хун буромад. духтур рафтам, гузаштам. духтур гуфт ки дар ҳам болои мачаваи пузур ҳамонҷа пешобдонда гӯшти зиёдӣ шидагиае. баъд гӯшти зиёдӣ шидагиае гуфт, ман дору харидам, ҳам хеле давом додан гирифтам, дар байни як бор соз шид, бо дуюм борам хеле шид, дуюм маротиба уже хун ман нашуд. рафтам, бо гуфтам ҳам хеле ҳам духтуре ки табобатам карда буд, дуюм бор рафтам, гуфтам бо ҳам хеле ғам дода саи саломатим. баъд гуфт бира томография кар. рафтам томография кардам, чизе ки буд расход шида кар, тамом шид пулмулум, дигар пул намонд. бо қарздорам шидам, бале ака, қарздорам шидам. мақсади савоб гирифтани шумо дар чӣ гуна аст? яъне ки чӣ гуфтам, ҳар фарди мусалмоне ки бо нияти нек амалеро анҷом метиҳад, вай савобшо мегирад иншоаллоҳ. ман гуфта будам ака, бо мегӯм ман дар гарени неудобное рӯи экран биромадам, изо мекашам, шарм мекунам, не ки чанде сабр кардам, зурм омадистаям рӯз ба рӯз ҳолам бад шидистае. ай бародарам ха хоҳиш дорам ки ҳам чанд қаре ки метавонанд кӯмак кунанд, касе ки хай кӯмак мекунад хубиш ай ҷониби Аллоҳ бигарда ака. Тамом. бале иншоаллоҳ. дӯстони азиз, бародар дастгирӣ кунем ки корш буд шава тақрибан 150,000 рубл барои оператсия кардан
баъд гуфтмуша ки расшод гир, баъди оператсия бо амбулаторни коро ҳастай, допустим ягон бо анализ месупорӣ, бо чиз мегӯянд не ҳамин қашда маро кӯмак кунам, бас ман ҳисоб накарда дигар шаб ба хоҳиши худ 150 гуфтистай, 150 ҷамъ карда иншалло метавонем шаб. бо беғарзи ӯ беғарзи наи збори карданам бародарое будан, бародарои Ванҷ ёрдамам кардан. алло баракатшон бута, номшона хай намегирам. ӯ бо хеле кӯмак кардан. ай пули ӯ бо қарзома додамака ба ёрдами ҳамо аввал шахри шалло худаш ҳамо сабаб шидан ки мақсад дорума харидам даи байн. дорум ҳамун сумкам даста яка қимат намегиримшон 2 ҳафта намекашам. мехӯримшон буд мешавам, бо маҷбурам ки бо бигирам. баъзе доруҳо дар ҳақиқат қиматае. вақти бисёри шуморо намегирем бародар. агар ки мехоҳем ки коли савоберо анҷом диҳем 20 рубл, 50, 100, 1000 рубл чанд чанд метавонем коли бародар буд кунем. аммо картар як бор бухон я хамоша қайтай картар бале бухонш борша бо бухонш. بیست نول ده 2061 2698 3266 вақте ки мезананд чӣ мебарояд ному фамилия? одилҷон қурбоналиев насридинович. одилҷон насридинович мебарояд, правильно? одилҷон насридинович қе мебарояд. да мен дӯстои азиз марамат касе мехоҳад кӯмак нагар даст хона расонем. вақте ки ҳамин маблағ ҷамъ шид мо ин карта заблокировать мекунем, дига сум залда намешавад. худованд нигаҳбонтон. Назму